Ассаламу алайкум ва рахматуллоҳи таъала ва баракатуҳу бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз мо дар бораи тарбияи фарзандон гап мезанем. Барои чӣ? Барое ки аксарияти саволҳои бародарон ва хоҳарони мо дар бораи тарбияи фарзандон аст ва дар моҳномаи ассалом мо 12 маслиҳат барои тарбияи фарзандон овардагием ва аксари саволҳо вобаста ба он аст ки фарзандҳои мо ба шабакаҳои ғайри ҷоиз медароянд. ин масъулияти падару модар аст. мо бояд донем ки мо бояд падар ва модар бояд ҳамаи корҳои фарзандҳои худашонро бояд донанд, духтарашон бошанд ё писарашон. Барои чӣ? Барое ки вақте ки мо ба фарзандҳои худамон телефонро медиҳем, бояд нигоҳ кунем ки ҳар рӯз дар кадом сайтҳо онҳо медароянд. Барои чӣ? Барое ки як падар ба мо саволро ирсол кард ки ман ба телефони духтарам даромадам ва дидам ки вай ба сайтҳои ғайри мумкин даромадагӣ. Ин чанд рӯз боз давом кардагӣ ва баъди он ба мо савол додааст ки ман чӣ кор кунам. Мо бояд донем ки мо бояд ин масъулияти вазбин дорем. Мо бояд фарзандҳои худамонро тарбия кунем ва ба онҳо бояд намуна шавем. Намунаи аввал бояд падару модар бошад. Агар мову шумо рӯзи дароз дар телефон шинем, фарзандҳои мо дар телефонҳо мешинанд ва тарбияшон мешавад аз дигар одамҳо. Мо бояд тарбияи фарзандҳои моро ба оҳда гирем ва кӯшиш кунем ки фарзандҳои мо дар дини ислом, дар дини мубин бо илм бошанд, ба тарбия бошанд ва намунаи ҳар як фарди ин ҷомеа бошанд. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.